салом алейкум дӯстои азиз. Мо оз як батли гуфти баранда грандиозни тамошо кардем. Неки рости гап гарини мондамон кард 48 минут и камтара қимтар буда ин намуд хондан батли Мейлан ва Шаман ба дараҷа олиш бисёри бад ҳақорат доштем бачаҳако. И бовар кунен шуморо ягон кас гуфта ҳақорат кунем балтон мемонанд судиё, и хеле гап нест. Дар таво ҳақоратон бисёре ки одама ғам мегирад. Як бор худтон ҳамин мақсад фикр кунем ра пеши як отатонда учатонда яке тамошо кунан ҳамин ҳақоратҳои шумо ода приятни ҳаста ягон майда. Ман фикр мекунам ки не ягон майда. Ба қисми доварӣ як мегзарем. Якум сар кард Мейлан 5-6 намуд минуста хонд. Мо дар бисёр батло бо хаймайна Шамана ягон бор на пешидагим на ягон батлашда неки Мейлана ба дараҷа олиш бисёр ҳамаи чемпионатҳо қариб иштирок кардагиай ва ҳамин гапҳоро гуфтагием ки бисёр хондан ин маъноеро надорад ки ту дар голос метан ё зура бисёр хондан. Илтимос ҳамин бисёр хондан не ҳамин ками ба маза ва дар минус хонданат мо уже медонем ки ту зур мехонӣ дар минус бита меқапи ҳама ҷиҳата сози оғоз тағаввус метавонӣ када овози худат қатӣ любой ҷиҳат не ки дар ҳамин батл охироша қариб ки бисёри бад хоҳидӣ. Нагуфти охирон калимора бисёр ҷуда. Баъд рифмо бисёрш бо иш ба иш тоғрӣ нагирифтан. Баъдан сеюм минус ҳамин ки ма легендаем, ма героем, ҳамин гапҳое ки бисёр истифода бурдагиан дар дигар батло, дигар батлеро ҳам худат и аллакай туда плюс намета. Ҳамин хехай хондум, биромадам хондум мешава. Ма ҳамин хел дидам. Якум раунда гуфтистам. Якум раунди ёки биё ҳам абабшона минусу чиқати бе минусу ба минус хонданшона Шаман ба минусои вибр кардагиш нисбат ба минусои Мейлан чоткитар буд. Мақсад рақсӣ набуд, барои батл буд ва овозаш буротар буд. Не ки бо ҳамин хел гапҳое ки гапҳои беҳуда бисёр дошт. Бисёри бемаънӣ ҳам хел хонд. Шояд ки дар назари худам ҳамчун факт битовам чи ки мо факт овардима дар бораи ин гап задам, аммо не бисёр худ таърифкунӣ ва ҳамин чи батл ва фикрам ки худ таърифкунӣ нест. Камтар бояд ки нисбати худат оппонента паст кунӣ. Общий ранакид чиёшона ба обитем ҷое ки акапела хондан Мейлан акапелада тонист камтар нормалнитар гапҳои зур гуфтӣ ва бигӯем баъзе гапҳода ҷавоб додӣ. И плюсай Шаман акапелашдан як раундша қариб акапела хонд ба фикрам якум раунда. мадам бигӯем камтерак нисбат ба Мейлан бартариш маълум шуд ки чӣ хел мегӯянд чотка гап зад гапҳоша гуфт. Просто так навоздух доштагу хеле гапҳоам ки мақсад ман рафтестам ба он пара ту инҷа штагӣ ки и гапҳои ба хеле савмистимас надоранд. не ки ҳам гапҳоро гуфт. аяи сабаби ки зуртар намегӯма Мейлан нисбат ба Шаман камтар систар хонд. ма голос ма Шаман дамед. Ана батла тамошо кардам, батл тенч просто бисёри бад по времени бисёри бад гапҳои бефоида бисёр буд. Намедонам ӯ баха чӣ коршон карда ки чӣ ваъдашон дод ки припефодам бахара номша гирифтан полни барои баха буд батл намедонам. Хай в основном ака судейство якум раунди ки Шаман бисёриш ба чӣ гузашт акапела қати полни ваешид версус ӯро ма бисёртар фаҳмидам чӣ гуфтестай назар ба ки Мейлан намедонам чиё микрофона безеб меқапа ё микрофонаш безеб намедонам. ӯро бисёртар фаҳмидам ма гапоша мақсад чотки гапош биромад мада. В основном и целом ман наметавонам бигӯм иша уша зур буд. Чива ки зур набуд. Блад намедонам.
Ягон метонистан ягон чи наокнан. Неки однообразный быть хелеки. Ма даже батлое ки судит мекадам дайне ми душанбе хидмон ҷа зуртар мегузашт. Намедонам чӣ ба кӯд айёи халиу. Ма голос ма лучше ничьеуз мемонам. Токая? Ну да. Иминой хали вай надорам победитель. Короче, озирежда ма ничья мемонам. Хай мебинем бад не мумкин ба тамошо кунам ба ягон вердикт бурорам барои хидма не ки ҳозир ма ягон чи нав ягон чи зур нашнидам и ягон чи хали открытий нешуд барои ма обычный батлай ки ҳардашам як чиз кардагиян просто иш версуша бисёр кардагияй уж под минус бисёр кардагияй тамом гапои вая камтарак безе фаҳмидам не ки фаҳмидам а уша чотки ҳамара фаҳмидаму не ки эхе набуд ки бугӯйне халиайку. Так что ма голос надорам ози ма да ничья намеҳардаш. Баъд якай шаҳрёр голос мешавад? Вариант не намекунам. барои ман ничья намеҳардаш. аккурат намекунем просто мумкин нест аккурат кардан дар кор нест аккурат кардан бачаҳои шуморо аккурат накунед батлотонда безе бафсалон батли хушрӯ кардем аккурат кардем безе бишид хай мейлен чихе бугум таҷура стили ҳархела ҳолиам накарди як батл да гуфтум ки дар 6 минус як хел хонди қард кард айнан ҳамун корро ба фикр макард не тайёриё дигар буд зур сар карди техникада гап нестай мисол тачид кардагия як ҷо инҷо пешбоӣ хурди вай аҳамият нестай вай мисол технически якамакак мисол зур меодам вақти хондан не ки в общем бигирем як чиз плюс айтада ма ана ҳамун чизатада мисол замичани метим дар дуюм раундд як минуса гуфти оли ягон каси хелӣ накардай як камтарак ба овози худат хонди ана ҳамутада плюсай мейлен да дахл дора гап и қак ба овози худат хонди ба қак бо овози тёпа хонди ку ана ҳамун минуса да назар дорам хулоса ки як чизи дига ки овозта ашкамод бубурор бо иқаи дига дига хел ки ягон стили нав ки мумкин хушрӯ меояд бо ҳам қабулут мекунанд дига ҳеҷ катара дубликат намега и совети ма туда ана нашод шаман хай шаман ма якум бор мебинем ба фикри ма ки и нав сар кадестай бисёр энергичния бе минусам зур гапоша гавзад ба минусам хай ма аҳамият надодам шам мумкин ӯ вақт оли нав сар кадеста буд разгон гирифтеста буд кам аҳамият буд не ки имрӯз ма аҳамиятш додам бисёр хушрӯ фикроша баён кард ба минусам зур хон бе минусам хай қақорат карди қашуқӣ кард вай кард хай батла як дига ҳам хелам накунем охи хелам намешавад мисол камтар мумкине пошле набоша мешавад мақсад ана а так в общем бигирем ҳами хисрав рост мега иш бе минус хушрӯтар хон уш ба минус хушрӯтар хон не ки дар дуюм раунд шаман ба минусам хушрӯтар хон хулоса ки и қакне хела зиёдтар ба фикри ма шаман ай ҳами мейлнда тайёриш зиёдтар буд мейлн рафти иқа меҳнат карди иқа тайёри ди камакак овоз гирифтагӣ буд шамол хурди ҳеҷ гап набуд оромтар мехонди гизала намешидӣ охири батлда гуфти ма да фарқ надора судиё чӣ меган барои авай овози ма шаманда раҳмат В общем, кибрид. В общем, брит шамана да. Не оли абада ҳеҷ нагуфта. Бо бромада бо фикршан маълум. Мумкин абада оли фикр мекунам мега ма ду овоз мейлинда метим. Не як чиз дигар ама Эй, любовь, шаман брит, ҳар шаман. Албатта. Як чиз дигар қайд кунем ки ами мисол мейлан ай худаш 100% боварӣ дошт ку мегам ма ҳо действительно зур кардам ма медонам ки ма бридам ту ба кадом чиз мара бурдагӣ ва аммо охир як ҷои минуси хеле ғижакати шаман хондестай где-то я мисраша фромӯш мекунам хаб мекунам хел мейлон хурсандӣ мекунад айнам хеле и присад ки хеле ҷиддат дорад ки аммо хатогӣ куна ай гапҳои худаш ай қуввои худаш боварӣ сахт надора ай сустӣ ӯ чӣ кардеста ҳамин сабаб иам ҳамин нишон метавад ки худат даже ҳамунҷо ҷиддат дошти ки ҳамн ягонҷоро хато кунам на ин ки ма зуд приёмои зуд қатиқат бидам барои ҳам қабар фикрам ки 2 голоси мо 0 голоси якай хисрав 3-1. Шаман. Таврик.